کدا با پشمون یک قدم آموز شهمر برآمد برات بس یک دقیقه HM Records. Брат, без як дақиқа баромад овози шаҳмард меларзад духтарак нигоҳ када ба садалам дилда чиво теза дестай дасту по ларзи дестай духта қарибаёш рафтанае бача дидестай да дила бугум нагу мехидо мара мадад ки духтарак сад бор худо гуфтестай ба ҳоли марам ки шабача пурсид шаҳмарда чӣ гапа чӣ ба бесам шаҳмард хапаю шабачае бача чӣ ба бесам шаҳмард хост бига кие брат духта неси зан то неки гуфт як дақиқа без тайёр шаван музикант то духтарак хела сабук шид нафасаш осон ши хиёлка чизе бад гузашт хиёлка тамом ши шаҳмард биромад берун да сар азорта фикрай ие рӯи марди нест вақте ма расидаму гира ма бояд бугум рост шанобати туи вайрон як рӯз вайрон шавад чема як зиндагӣ ҳаром бо истоду фикр кард гунаҳгор охи хичай и туя вайрон кена духтара метам бо хича ба зани ичи меша ду фазанди ичи меша чанд соли зиндагӣ обру байни авлоди чӣ меша гапоша қирд кард хабари шада сари хам чизе битак задак хатте мара полни киш хам туй тамом шиди шаҳмард гуфтанда дух накадак сар шид зиндагии ҳар рӯзаш пири тарс духтарак да ҳар бегаша бача баъди кор дари хона кина боз духтарак ба тарса ҳарроз мегира пешвоз рӯзо гузаштак байн ҳафта гузашта моҳ шабача қати шаҳмард вомехӯрам во чиста шиштани мераван чиста мерава пивка ай норма зиёд меша алкогол сироратитка шабача пиёна чақчақ дора ба садалам шаҳмарда мегама ту да як савол дорум братан кияй у марде ки зани дига мардара сабугу чо кадан дар корай ина михем раза шаҳмард кай пош барид гуфи медона ҳамаша қапида истодай сарша фақат оҳ мекаша шаҳмард мехост чақчақина фамонаша ромна чизе ая балаш буд фамонаша подробна шабачаи ҷош хес шаҳмарда гуфт берун биро шаҳмард биромад берун зиқи пушаймон гирён шабача сар када гапа брат манав зан ти чанд сола зиндагӣ дори соҳиби зану фарзанд ман нафаҳмидам ки зани номуси шуша шаҳмард гӯш када гарени нороҳат истора хича яке переваро давлени тори сар мера шабача қиссаи хича полни ай сар мера мега брат ту мара бахш ту мара зан ту мара киш ман зан шавандата расидам дониста ту мешай шуш у дафоти ай ту бидне ки мо алоқа доштем мо ту да нагуфтем рости гап тарси талоқа доштем шаҳмард бе ҷангу ҷанҷол мефаҳмона хишру када гуфт брадари якаса наза ки мезананд дарда